сабабҳои асосии гирифтории шаварошон ки дар муҳоҷират буданд чи аст? занҳое ки сабукпо ҳастанд, истифода бурдаги ҳастанд ё ки маводи нашъадор дар он ҷо истифода бурдагианд тариқи сӯзандорӣ ки ба вирус гирифтор шудааст. эҳтимолияти аз байн бурдани он ҳам дар ҷаҳон пайдо шудааст. вазъи имрӯзаи паҳншавии ҳамин вирус дар байни муҳоҷирони меҳнатӣ аз тоҷикистон суҳбат кунем. занҳои хонашини покдоман ҳастанд ки ба вируси норасои масмумияти одам аз шавҳарони муҳоҷири меҳнатӣ, нашамандони тазриқӣ ва ғайраҳо ба ин вирус гирифтор шуданд. ҳатто табибон низ ҳамин гуна ба дискриминатсия рух медиҳанд? дар як сол 2-3 маротиба занҳо худашонро пеши ҳамон моллову дигар хонданӣ мерафтанд. корҳои фаҳмондадиҳӣ дар мавриди донистани ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои онҳо гуфта мешавад. то ҳомиладор нашавад, онҳоро хуштоманҳо иҷозат намедиҳанд. ҷинси латиф ҳастанд ва наметавонанд ҳамеша аз худ муҳофизат кунанд ва бисёртар ба проблемаҳо дучор мегарданд. дуруд бинандаи азиз, мо силсилаи подкастҳоро идома медиҳем ва умедвор ҳастам ки мавзӯе ки имрӯз мо интихоб кардем бисёр мавзӯи муҳим ва мубрам низ ҳаст ва вақте гап дар бораи сиҳатӣ меравад, ин комилан ба ҳама дахл дорад ва бозам вақте гап дар бораи як беморие меравад ки аслан хеле ҷиддиам ҳаст ва фикр мекунам ки ҳар нафар бояд сари он фикр кунад ва ҳар нафар умедворам ки ин навора тамошо мекунад. Мо имрӯз суҳбат мекунем дар мавриди умуман пешгирии ва вазъи умумии гирифторӣ ба вируси норасоии масмумияти одам ва бо ин мақсад мо даъват кардем аз ду нафар роҳбари маркази шаҳрии пешгирӣ ва мубориза бар зидди вмно дилшод сайбурҳонов ва аз муаллими азиз роҳбари ташкилоти ҷамъиятии шабакаи тоҷикистонии занҳои мубталои вмно таҳмина ҳайдарова. умедвор ҳастам ки як суҳбати бисёр ҷолиб хоҳад буд ва ман бисёр мехоҳам ки ин суҳбатро ман мардуме ки дар муҳоҷират ҳастанд махсусан тамошо кунанд, шарҳ бинависанд. Ман бисёр мехоҳам ки ба суҳбати мо гӯё ки маҷозиам бошад ҳамроҳ шаванд ва биёд аввалтар аз ҳама дар мавриди вазъи имрӯзаи паҳншавии ҳамин вирус дар байни муҳоҷирони меҳнатӣ аз тоҷикистон суҳбат кунем ки чӣ хел аст вазъ? оё нигаронкунанда аст, мӯътадил аст? чӣ хел шарҳ медиҳед ин авзоро? ташаккури зиёд. дар ҳақиқат вируси норасоии масмумияти одам аллакай зиёда аз 40 сол аст ки дар ҷаҳон ҳамчун як мушкилоти на танҳо соҳаи тандурустӣ, балки мушкилоти тамоми ҷомеа гардидааст. таъсири манфии он ба иқтисодиёт, ба иҷтимоиёт ва ба тамоми соҳаҳои рӯзгори мардум мерасад ва мутаассифона имрӯзҳо хеле зиёд нафарое ҳастанд ки ба ин дар ҷаҳон гирифтор ҳастанд ва дар умум агар гирем вазъи паҳншавӣ ва сироятёбӣ бо ин вирус дар ҷаҳон то як андоза мӯътадил шудааст ва он имкониятҳое ки солҳои охир аз ҷониби соҳаи тандурустӣ дар мавриди пешгирӣ, назорат, табобат пешниҳод шуда истоданд, сабаби он гардид ки ин беморӣ ҳамчун як бемории назоратшаванда аллакай маъруф шудааст, яъне имкониятҳо ҷиҳати табобат ва пешгирии он ҳастанд ва эҳтимолияти аз байн бурдани он ҳам дар ҷаҳон пайдо шудааст. умедҳо ҳастанд ки эҳтимол аст ки роҳҳои масалан табобати ин чиз пайдо шавад? хел дар ҳақиқат ҳанӯз аз солҳои 2015 стратегияҳои байналмилалие ки бахшида шуданд ба пешгирӣ ва баъдан аз байн бурдани ин сироят дар ҷаҳон қабул шуданд аз ҷониби барномаи муштараки созмони милали муттаҳид оид ба пешгирии вируси норасоии масмумияти одам ва аз ҷониби ташкилоти умуми ҷаҳонии тандурустӣ ин санадҳо қабул гардиданд ва самтҳои муайян низ ҳастанд ва тибқи санадҳои меъёрии ҳуқуқи байналмилалие ки имрӯз вуҷуд доранд, то соли 2030 ҷомеаи ҷаҳонӣ ба нақша гирифтааст ки ин мушкилотро ҳамчун як мушкилоти иҷтимоӣ ва глобалӣ аз байн барад ва пеши роҳи паҳншавии сироятро пурра гирад ва дар ин самт дастовардҳо низ ҳастанд. агар мавзӯъро рӯ оварем ба ҳолати эпидемикии ин сироят дар ҷумҳурии Тоҷикистон, дар ҷумҳурии Тоҷикистон тибқи баҳодии коршиносони байналмилалӣ ҳамчун бемории назоратшаванда ё ин ки дар марҳилаи ҷамъшаванда баҳо дода шудааст ва то ҳанӯз ин беморӣ бештар дар байни гурӯҳҳои калидӣ ва алоқамандони онҳо бештар вомехӯрад ва тавре ки огоҳ ҳастем
вируси норасоии масмунияти одам асосан дар байни гурӯҳҳои калидии аҳолӣ, ин гурӯҳҳо асосан нашъамандони тазриқӣ, аъзоёни оилаҳои онҳо, шахсони расонандаи хизматҳои шаҳвонӣ ва солҳои охир аз ҷониби ташкилоти умумиҷаҳонии тандурустӣ муҳоҷирони меҳнатӣ низ ҳамчун як гурӯҳи осебпазир шинохта шуданд ва дар самти пешгирии паҳншавии сироят дар байни ин гурӯҳҳо фаъолиятҳои алоҳида роҳандозӣ шуданд. ва барномаи миллие ки аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон соли 2021 қабул шуд, ин барнома равона шудааст ба пешгирӣ ва аз паҳншавии ин сироят дар ҷумҳурии Тоҷикистон барои солҳои 2021-2025. дар он низ дар қатори дигар гурӯҳҳои калидӣ муҳоҷирони меҳнатӣ ҳамчун гурӯҳи осебпазири аҳолӣ шинохта шуданд ва фаъолиятҳо ва аҳамиятҳо ҷиҳати пешгирии паҳншавӣ дар байни ин гурӯҳ хоса шуданд ва бештар шуданд. Ташаккур мегӯям. Хуб, муаллими азиз, биёед ба суҳбат шумо ҳам ҳамроҳ шавем ва фикр мекунем ки чун дар бораи муҳоҷирон гуфтем, тахмин мекунам ки аксарияти занҳое ки гирифтори ин беморӣ шуданд ба воситаи шавҳарашон фақат қурбони як намедонам як хатои шояд намедонам агар чунин гуфтан мумкин бошад шавҳарашон шуданд ва умуман дар бораи сабабҳо ва дар бораи авзои занҳое ки бо ин вирус зиндагӣ мекунанд чӣ мегӯед марамат? ташаккури зиёд. дар ҳақиқат он нафароне ки гирифтори ВНМО ҳастанд ба хусус занҳо бештар ба проблемаҳо дучор мешаванд, чунки агар ба статистика, яъне ки ба проблемаҳое ки оморҳое ки дар ҷумҳурӣ ҳастанд нигоҳ кунем, бисёри занҳои хонашини покдоман ҳастанд ки ба вируси норасоии масмунияти одам аз шавҳарони муҳоҷири меҳнатӣ, нашъамандони тазриқӣ ва ғайраҳо ба ин вирус гирифтор шуданд. вале мутаассифона бисёртар ин занҳо дар ҷомеа ба проблемаҳо дучор мегарданд, чунки маълумоти нодуруст ҳаст ва аз аввал ҳам агар гирем маълумот оиди ВНМО нодуруст дар дунё паҳн шудагӣ аст, чунки фикр мекунанд ки шахсоне ки гирифтори ВНМО ҳастанд ба хусус занон, инҳо занҳое ҳастанд ки кормандони шаҳвонӣ ҳастанд ва дигар, яъне ки аз рӯзе ки гирифтор мешаванд ба ин вирус, агар ин маълумот дар ҳудуди оила бошад, проблема дар оила сар мешавад. ин қабул накардани ин шахс дар ҷомеа бошад, проблемаҳо дучор мегарданд дар соҳаи тандурустӣ. на ҳама табибон маълумоти дуруст доранд оиди вируси норасоии масмунияти одам ва на ҳама вақт тайёр ҳастанд хизматрасониро пешниҳод намоянд. ҳатто табибон низ ҳамин гуна ба дискриминатсия рух медиҳанд? ҳастанд ҳолатҳое ки чунин ҳолатҳоям, лекин агар мо дар умум нигоҳ кунем, маълумотнокии аҳолӣ низ нисбати ВНМО суст аст. шахсе ки гирифтори ВНМО аст, дар ҳама ҳолат, бахусус занон, дар ҳама ҳолат бисёртар ҷабр мебинанд аз оне ки зан ҳастанд, ҷинси латиф ҳастанд ва наметавонанд ҳамеша аз худ муҳофизат кунанд ва бисёртар ба проблемаҳо дучор мегарданд. яъне ман то ҷое ки фаҳмидам, дар доираи ҳамин масъала барои пешгирии табииз на фақат бо онҳое ки гирифтори ин вирус ҳастанд, балки бо нафарҳои солим бояд кор кард, бо нафароне ки онҳоро иҳота мекунанд бояд кор кард. ва умуман маркази шумо дар ин самт чӣ кор мекунад? оё бо нафароне ки масалан бо атрофиёну бо ин чизҳо ҳам ягон барнома, намедонам, ягон лоиҳаҳо ҳастанд ки кор мекунед? дар ҳақиқат мушкили табъиз ва тамғагузорӣ дар ҷомеа нисбати шахсоне ки бо вируси норасоии масмунияти одам зиндагӣ мекунанд вуҷуд дорад ва ин мушкилӣ, тавре ки тахминахон қайд карданд, мушкилии на танҳо ҷомеаи мо аз рӯи менталитет, балки ин мушкилӣ дар тамоми ҷаҳон ҳаст ва бо назардошти мавҷуд будани ин масъала дар солҳои 2015 ва баъдан соли 2022 як тадқиқоти илмӣ ки индекс стигма ном дорад, аз ҷониби шахсони бо ВНМО зиндагӣ кунанда ва гурӯҳҳои калидӣ гузаронида шуд ва дар ҳақиқат сатҳи ин аз ҷониби оила, наздикон, пайвандон, аз ҷониби ҷомеа дар умум ва аз ҷониби дигар кормандон, аз ҷумла кормандони тандурустӣ низ муайян шуд ва дар ҳақиқат ин сатҳи яъне табъиз вуҷуд дорад ва бо назардошти ин масъала
дар барномаи миллӣ ки барои солҳои 2021-25 бахшида шудааст, ҳукумати ҷумҳурӣ яке аз самтҳои асосии афзалиятноки барнома, самти шашуми ин барномаро ҳамчун паст кардани монеаҳои ҳуқуқӣ, паст кардани табъизу тамғагузорӣ ва яъне поймол шудани ҳуқуқи ин шахсон дониста шуд ва дар ин росто бо тамоми қишрҳои аҳолӣ аз ҷумла бо кормандони соҳаи тандурустӣ, мақомотҳои қудратӣ, мақомотҳои ҳифзи ҳуқуқ ва дигар ман дар ҷомеа дар умум корҳои фаҳмондадӣ гузаронида мешавад ва ҳамзамон ҳар як шахсе ки бо ин вирус зиндагӣ мекунад, бо онҳо аз рӯзе ки дарёфт карда мешаванд корҳои фаҳмондадиҳӣ дар мавриди донистани ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои онҳо гуфта мешавад ва тавре ки иттилоъ дорем дар кодекси тандурустӣ дар боби 24 он пурра дар бораи ҳуқуқ ва ӯҳдадориҳои ҳар як шахси бо ВНМО зиндагӣ кунанда ва он имтиёзҳое ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои онҳо муайян карда шудааст пешбинӣ шудааст ва мо бо онҳо дар ин бора гуфтугӯ мекунем, онҳоро иттилоотнок мекунем, чунки вақте ки шахс дар бораи ҳуқуқҳои худ медонад ва дар баробари ин ӯҳдадориҳои худро амалӣ мекунад, ӯ ба табъиз ва тамғагузорӣ рӯбарӯ намешавад. Ба ҳамин хотир чун имсол дар баробари дигар чорабиниҳои муҳим ҳамчун соли маърифати ҳуқуқӣ низ шинохта шудааст, дар ин маврид чорабиниҳои зиёд ҳастанд ки ҳам аз ҷониби марказҳои ВНМО бо шахсони гирифтор ба ин мушкилӣ ва ҳамчунин аз ҷониби иттиҳодияҳои ҷамъиятӣ ва иттиҳодияҳои гурӯҳҳое ки бо ин мушкилӣ рӯбарӯ ҳастанд ба монанди Лигаи занони бо ВНМО зиндагӣ кунанда чорабиниҳои гуногун гузаронида мешавад. Ташаккур мегӯям. Биёед сари мавзӯи сабабҳо суҳбат кунем. Чун шумо бо занҳо шояд зиёд суҳбат мекунед, занҳое ки гирифтори ин вирус ҳастанд. Онҳо чӣ мегӯянд? Сабабҳои асосии гирифтории шавҳарашон ки дар муҳоҷират буданд чӣ аст? чӣ хел мешавад ки онҳо ба ҳамин чиз гирифтор мешаванд? дуруст қайд кардед. Дар ҳақиқат вақте ки занҳо бо мо муроҷиат мекунанд, ин надонистани маълумоти пурра оиди роҳҳои гузариши сирояти ВНМО мебошад. То есть вақте ки мардҳо, ҷавонҳо мактаби миёнаро хатм мекунанд ва рӯ ба муҳоҷират мекунанд, меоранд ва мутаассифона дар бораи ин ё он бемориҳое ки хатари сироятшавӣ дорад маълумот намегиранд, маълумот кам доранд ё ки яъне ки хоҳиши маълумот гирифтан ҳам надоранд, чунки шумо худатон агар дар муҳоҷират ё ки дар давлатҳои пешрафта бошед, онҷа камтар нисбати Тоҷикистон озодӣ дар онҷа зиёдтар аст. Яъне ки нафарони мо, мардҳои мо, ҷавонҳои мо бар дигар давлатҳо мераванд ва аз ҳамон яъне ки озодӣ истифода мебаранд. Бале, суистифода мебаранд, вале ягон мард ба оилаи худаш яъне ки ҳисобот намедиҳад ки бо кӣ буд, чӣ буд ва ғайра. Ва мутаассифона занҳои мо ҳам гарчанде бисёриҳош ки маълумот доранд ки чунин вирусҳо вуҷуд доранд ва тариқи алоқаи ҷинсӣ мегузаранд, лекин аз сабаби ки ҳуқуқ ба яъне ки бетарафӣ мекунанд нисбати саломатии худ ва аз шавҳарони худ талаб намекунанд баъд аз бозгашт аз ташхис гузаранд ё ки то ҳамон давраи муайян аз маводҳои пешгирикунанда истифода баранд ва бисёртар дар ҳамин ҳолат онҳо гирифтори ҳамин вирус мегарданд. Бале ва муайян мегардад ки дар давраи ҳомиладорӣ ҳатмӣ ҳар як шахси ҳомиладор, ҳар як зани ҳомиладор дар давраи ҳомиладорӣ ҳатмӣ 2 маротиба аз ташхиси ВНМО мегузарад. ва дар давраи ҳамин ҳомиладорӣ бисёри ҳолатҳое мешавад ки дар давраи ҳомиладорӣ занро муайян мекунанд ки гирифтори ҳамин ВНМО ҳаст ва баъд аз ин ба шавҳар мебаранд. Яъне ки вақте ки занро дарёфт мекунанд, ҳатман шавҳарашро низ аз ташхис мегузаранд. Дар ин давра муайян мекунанд ки шавҳараш дар муҳоҷирати меҳнатӣ истифода аз ҳамон занҳое ки сабукпо ҳастанд истифода бурдагӣ ҳастанд ё ки маводи нашъадор дар он ҷо истифода бурдагианд тариқи сӯзандорӣ ки ба вирус гирифтор шуда ҳастанд ва надониста яъне ки оилаи худро таҳти хатар гузошта гирифтори ҳамин вирус кардагианд. Яъне ки сабаби асосӣ ин надонистани маълумоти дуруст оиди вирусҳое ки вуҷуд доранд. Инҷа як нуқтаро агар ки иҷозат бошад, дар ҳақиқат муҳоҷирати меҳнатии байналмилалӣ
این یک تقاضای زمان شده است و ما اطلاع داریم که امروزها سرحدهای بین المللی رو خیلی زیاد نفران عبور میکنند و این یک تاثیر جهانی شوی است و از این یعنی ایرا پیشگیری کردن ناممکن است و اگر که ما امروز که مهاجرت مهنتی بر اقتصادیات مملکت ما تاثیر زیاد دارد، هم جهت های مثبت خیلی زیاد هستند که به اقتصادیات ما تاثیر خوب میرسونند، تاثیر اون به اویله و به پیشرفت و به دیگر میرسد. متاسفانه این مشکلات های اجتماعی هستند که روبرو میشویم و ولی هنگامی که ما همچون شخص رو دریافت میکنیم، همچون مهاجری مهنتی که در حقیقت در 6 ماه گذشته در مهاجرت قرار داشتن، آنجا رفتارهای خطرناک داشتن، ولی چون اصلی مسئله رو جویا میشویم، در حقیقت مهاجرت در عموم خیلی مهاجران مهنتی که به طور استانداردی کار و فعالیت میکنن، فایز پنجشوی در بین آنها خیلی کم است. ولی در وقتی که جویا میشویم پرابلم باز میرود طرف نشأمندان تزریقی، شخصانی که مزاجی رساننده خدمت های شهوانی بودند و اون نفرانی که اطلاعی کمتر داشتن نسبت پیشگیری و از موادهای محافظتی استفاده نبردن. مرکز شما در این سمت مخصوصا برای پیشگیری میان مهاجران چی کارهای مشخص انجام میدهد و آیا همون تجربه هایی که استفاده میشن، کارهایی که انجام داده میشوند، شما اگه مانیتورینگ دارین یا مثلا نتیجه کاری خود رو چخیل میفهمید که مثلا تاثیر گذاشت، با منفعت بود یا چخیل؟ تشکر. در حقیقت بعد از اونه که برنامه ملی قبول شد و مهاجران مهنتی همچون یک گروه کلیدی شناخته شدند، از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان، از جانب شریکان اوید بر رشد فعالیت‌های علاهیده و گسترده راه اندازی شدند و یکی از چاره‌بینی‌هایی که امروز ما عملی میکنیم، علاقه از جانب حکومت جمهوری تاجیکستان تست‌های رایگان برای فراگیری مهاجران مهنتی خریداری شدند و به همه مثلا در حدود شهر دوشنبه اگر گیریم، در هر یک مرکز سلامتی امروز به طور کافی تست های رایگان برای مهاجران مهنتی ما داریم و شخصان مسئول به طور رایگان این کار رو انجام میدن. نمیشه که در مرکز سلامتی نباشند و در فرودگاه باشند مثلا؟ این مسئله ها نیز بررسی شده بودند، ولی یک چیز است که مثلا هنگامی که نفران از دیگر دولت ها میآیند در فرودگاه، این کار رو به طور حتمی انجام دادن ممکن نیست، چون که یعنی در فکر سومکه و بارهاشون هستند. بله، وقت رو میگیرد و بعدا نتیجه ها رو ما پیشنهاد کردن نمیتوانیم و به همین خاطر اطلاعات رو رسانیدن در کار و ما توسط مرکزهای سلامتی هر یک طبیب اولیوی که در حدود معین است، وقتی که میبیند که شخص از مهاجرت مهنتی آمده است، مثلا دعوت میکند به مرکز سلامتی و پیشنهاد میکند. اگر شخص نخواهد، امروز نمودهای پیشرفته و اینواسیونی تست کنانی هست که با استفاده از لعاب دهان امکان هست و میتوانند که آن رو پیشنهاد نمایند و همزمان امروز ها توسط QR رمزهای وجود دارند که شخص میتواند در خود فرودگاه هست، در وکزال ها، در همه جا ما تبلیغ میکنیم توسط موادهای اطلاعاتی و توسط سایت های مخصوص آنها میتوانند وارد شوند و تست های بسته تست های یعنی خود تست کنی یا که سما تست رو فرمایش دیم و بعد دست بیارن و خود از سالمی خود آگاه شدن، یعنی خودشان رو تست کنن و در حالتی که ضرور میشمارن به مرکزها مراجعت میکنن و امروز هم میبینیم که در دوام مثلا 6 ماه آخر که همین لایحه راه اندازی شده است، زیاده از هزارها نفر علاقه از تشخیص فرمایش دادند و گذاشتن. واقعا همین چیز بسیار مهم شما قید کردین. میدونید من از صحبت هر دو شما چی فهمیدم، یعنی که طبیب هر کس خودی او است، یعنی شخص باید خودش کوشش کند، یعنی کسی باید او رو مجبور نکند، چون ما میدونیم که این تست ها اختیاری که هستن و وقتی که اختیاری که گفتین مردم تو مجبور نشوند نمیروند و برای همین من فکر میکنم که خود داشتن نه فقط دانش حقوقی، داشتن دانش مالیوی، دانش طبی بسیار مهم است که مثلا شخص برای صحت خودش در حالی که حتی خودش بسیار راحت احساس میکند باید مرد برود نزد دکتر، تا جایی که من میدونم مثلا 30 سال که از 40 گذشت باید حتما نزد اورولوگ روید، نمیدونم نزد باز دکتر دیگر روید برای صحت دندان ها کوشش کنید. من فکر میکنم که برای مردم ما بیشتر شاید این معرکه های اطلاعاتی
ва расонидани он ки масалан сиҳати шумо барои ходи шумо ва атрофиёни шумо бисёр муҳим аст. ҳамин маъниро расонидан бисёр муҳим аст хаёл мекунам. ва ба назари шумо чӣ бояд кард то муҳоҷирони кории мо вақте ки мераванд ё умуман мардум вақте ки тавре ки шумо гуфтен озодиҳои бештара эҳсос мекунад, масалан аз деҳа меояд шаҳр ва як фазои воқеан бозу озоду масалан клубҳои шабонаву ҳар чизи дигарро эҳсос мекунад. Чӣ бояд кард ки то ҳамин дар лаҳзаҳои бисёр ҳассос низ сиҳатӣ аз ёдаш наравад? ба назари шумо кадом омилҳо метавонад таъсиррасон бошад, манфиат дошта бошад? боз ҳам ташаккур, бисёр як мавзӯи муҳимро дарҷ кардед. Дар ҳақиқат мо бояд ки сатҳи маълумотнокии шахсоне ки умуман ҷомеаро баланд бардорем, аз мактаб, аз яъне ки боғча сар кунем ки чӣ гуна нисбати саломатии худ бетараф набояд бошад. Аз хурдӣ бояд кӯдаконро, аз хурдӣ мо бояд ҷомеаро тайёр намоем ки нисбати саломатии худ, нисбати саломатии гирду атроф, нисбати саломатӣ, нисбати оилаи худ бетараф набудан ва маълумотнокии онҳоро аз ҳамин хурдӣ бояд ки мо мустаҳкам кунем. Чунки ҳозир яъне ки ҳаст бемории венемио ки мо дар бораи он бисёр кор мекунем. Шояд баъд аз 5-10 сол ба монанди ковид дигар бемориҳо пайдо гарданд ва нафар бояд аллакай нисбати саломатии худ, нисбати ҷомеа, нисбати атрофиёни худ бояд ки эҳсоси яъне ки ҳисси масъулият ҳис кунад нисбати онҳо. Ва мутаассифона чӣ хеле ки шумо қайд кардед, то ҷавонҳои мо, то он нафароне ки ҷомеаи мо, то ягон нафараш бемор нашавад ва маҷбур нашавад ба беморхона ё ки ягон аз тарафи корхонааш бошад маҷбур накунад ки аз ташхис гузарад ва ҳамин справка набиёрад, онҳо яъне ки нисбати саломатии худ бетараф ҳастанд. Агар мо рӯ биёрем солҳое ки аввал ман дар ин соҳа кор мекардам, вақте ки бо ҷомеа кор мекардем ва ба ноҳияҳо мерафтем, ба деҳаҳо мерафтем, ҳатман дар як сол 2-3 маротиба занҳо худашонро пеши ҳамон моллову дигар хонданӣ мерафтанд. Лекин вақте ки ба назди духтур муроҷиат кунанд, то ҳомиладор нашавад ё ки то давраи таваллуд набиёяд, онҳоро хуштоманҳо иҷозат наметиҳанд аз ташхис гузарандан ё ки аҳли оила иҷозат наметиҳад аз ташхис гузаштан. Ва мутаассифона ҳамон мардҳои шавҳарҳои онҳо ҳастанд, то иҷозат аз ҳамон хориҷам ки бошанд, то иҷозат натиҳанд, зани онҳо, оилаи онҳо наметавонад аз ташхис ё ки аз духтур равад. Яъне ки онҳо бисёртар мо бояд ки бо мардум, бо ҷомеа кор кунем ки ҳар як беморӣ, на танҳо венемо, ҳар як беморӣ, нисбати ҳар як беморӣ, нисбати саломатии худ бетараф набошад. Бояд ки ҳаматарафа кор кунанд. Оиди муҳоҷирони меҳнатӣ ки гуфтем ки бояд мо саволи пештартон будан ки намешавад ки дар фурудгоҳҳо, дар вокзалҳо бо онҳо кор кунем, аз ташхис гузаронем. Мо бояд ки дар бораи венемио каму беш маълумот дошта бошем. Яъне нафар дар муҳоҷирати меҳнатӣ пеш аз сафараш агар алоқаи ҷинсӣ дошта бошад ё рафтори хатарнок дошта бошад, дар давраи 3 ё 6 моҳ он агар аз ташхисам гузарад, муайян намешавад ки ӯ гирифтор ҳаст ё нест. Лекин мо гуфта наметавонем ки оилаи ӯ бехатар аст, яъне ки оилаи ӯ аллакай хатар дорад. Вақте ки ин шахс дар муҳоҷират ё ки дар дигар ҷо яъне ки рафтори хатарнок дошт. Барои ҳамин дигар масъала ин ҳуқуқи ҳамон муҳоҷирон ҳаст. Мо наметавонем онҳоро маҷбурӣ дар вокзал ё ки дар фурудгоҳҳо, бале, мо бояд ки маълумотнокии онҳоро баланд кунем, мо бояд ки саводнокии онҳоро баланд кунем, мо бояд ки онҳоро яъне ки фаҳмонем ки масъулият чист, масъулият нисбати саломатии худ чист, масъулият нисбати саломатии оилаи худ чист. Ин як оиладор шудан ин маънои он надорад ки дигар проблемаҳо ҳал мешавад. Барои ҳамин бисёр ҳамин проблемаи асосие ки имрӯз ҷомеаи мо рӯбарӯ мешавад, ин бетараф будан нисбати саломатии худ. Яъне ки ин проблемаи венемо ба ман дахл надорад. Яъне ки ин чӣ хеле рӯсон мегӯянд, это мне никак не относится, ин ба ман умуман намерасад ё ки ман ба ин вирус гирифтор намешавам, чунки нашаман нестам ё дигар нестам. Яъне ки ин мутаассифона ин бисёр хато аст, фикри хато аст. Венемо ҳар касро шумо зиёд дар ин самт кор мекунед. Бубинед, ба назари шумо зарурати қабули ягон ҳуҷҷати дигар, стратегияи дигар ё санади дигар, намедонам, умуман зарурати қабули ягон барномаи дигаре ки масалан шумо фикр мекунед ҳаст ё нест? Ҳама он барномаҳо, ҳама он чорабиниҳое ки дар корӣ ҳаст дар сатҳи ҷумҳурӣ, ҳамаш қабул аст.
агар моро биёрем ба ҳамсоягони мо бо дигар давлатҳое ки бо мо ҳамсоя ҳастанд, қонунгузории мо, он ҳуҷҷатгузориҳое ки мо дорем аз онҳо хубтару беҳтар аст. пас чаро масалан сатҳи огоҳии мардум пасттар аст? ин бетарафии худи ҷомеа аст нисбати ин ё он беморӣ бисёртар. чунки ҳама шароит муҳайё на аст. фақат нисбати як индивид, балки нисбати саломатии худ нисбат ба дигар бемориҳо ҳам мардум ҳам камтар бепарвотар бепарво ҳастанд, чунки фикр мекунанд ки ин проблема ҳеҷ вақт онҳоро яъне ки ба онҳо хатар надорад, яъне онҳоро намерасад. инҷа як илова агар иҷозат бошад, дар ҳақиқат пешниҳоди иттилоот ман фикр мекунам ки имрӯз бояд дигар хел бошад, чунки имкониятҳо васеъ шуданд ва агар мо пешниҳод кунем ба таври намедонам ягон варақаи иттилоотӣ, шояд имрӯз аҳолии мо онро қабул надошта бошад, ё ки ба таври як китобча ё ки як чизе ки маводи иттилоотӣ ба монанди навиштааст. Имрӯзҳо чун бештари аҳолӣ дар сомонаҳои гуногун ҳастанд, дар фазои иттилоотӣ ва маҷозӣ ҳастанд, фикр мекунам ки иттилоот низ бояд ки шакли худаша тағйир диҳад ва масалан ҳамин суҳбати мо ки хеле суҳбати озод аст, метавонад ба таври онлайнӣ бошад, ба таври намедонам дар фазои маҷозӣ бошад ва шояд ки нафарон дар ин бора фикрҳошона пешниҳод мекунанд ва дар ҳақиқат вақте ки нафар дар саҳифаи фейсбукӣ аст ё ки ягон вай ҳаст ва варақ мезанад, шояд ҳамон чизе ки ба ӯ наздик аст ва як ба гӯем интерес то як андоза ҷолиб аст, ҳамна меистад ва назар меандозад. Чунки дар таҷрибаи охире ки мо дорем, бештари ҳолатҳо он маводҳои иттилоотии чопӣ дардхӯрди нафарон нестанд. Ҳамин хотир мо рӯ ба инноватсия, рӯ ба шаклҳои гуногуни муосир овардем ва имрӯзҳо ҳатто масалан ҳамон бастаҳои худтесткунӣ дар дорухонаҳо низ дар шаҳри Душанбе дастрас ҳастанд ва нафар онро истифода мебарад, аз ҳамон иттилоъ мегирад ё ки аз ҳамон QR рамзҳое ки дастрас ҳастанд, аз ҳамон яъне нафар бояд ки каме дар бораи саломатии худ огоҳ бошад ва боқимонда ҳама чиро меёбад. яъне ки дар барномаи таълимӣ ҷо кардан ё барои масалан муҳоҷирон ё гурӯҳҳои осебпазир ягон масалан машғулиятҳои алоҳида ташкил кардан ба фикри шумо ин натиҷа намедиҳад? Масалан дар ҳар як гурӯҳи алоҳидаи аҳолӣ ин чиз бояд ки ба таври махсус бошад, ба таври спецификӣ ё ки индивидуалӣ пешниҳод карда шавад. Масалан дар синфҳои 9-11 мактабҳои умуман таҳсилоти умумӣ дар китобҳои дарсӣ ба таври озод ин чиз пешниҳод карда мешавад, яъне ки солимии репродуктивӣ, солимии худи шахс ба тавр ё ки тарзи ҳаёти солим ки дар он ҷо дарсҳои озод ҳастанд ва дар баробари дигар мавзӯи солимӣ дар бораи вируси норасоии масмумияти одам гуфта мешавад. Ва агар ин шакл дарсҳо ба таври дуруст пешниҳод карда шаванд, ин иттилои аввалияе ҳаст ки ба наврас пешниҳод карда мешавад ва шахс метавонад ки дар ин бора фикр кунад ва баъдан аз тавассути дигар воситаҳо дар ин бора иттилоъ гирад. Ё ки масалан мо имрӯз хеле имкониятҳо маҳдуд аст то ин ки муҳоҷиронро ҷамъ созем ё ки аҳолиро камтар имконияти ҷамъ овардан ва иттилоотро бевосита расондан аст, камтар аст имкониятҳо, вале аз маводҳои муосир истифода бурда инро ба шакли дуруст пешниҳод кардан зарур аст. Масалан пешгирии сироятҳо барои гурӯҳҳои алоҳида гуногун аст. Масалан агар мо дар бораи ягон мушкилие ки масалан ба нашъаманди тазриқӣ вобастагӣ дорад, агар ки бо нишон додани як намедонам ҳамон номи ҳамон мавзӯъ агар ки дар саҳифа ҷо кунем, вай метавонад ки чун он мушкилиро дорад истода ба таври пурра аз ин мавод огоҳӣ пайдо кунад. Вале ба ҳамин хотир бояд мавзӯъҳо як шакли бо назардошти пешрафту тараққиёт бояд кифоя бошад. вақти суҳбати шумо медем дар бораи чӣ фикр мекардам.
чун мо дар оилаҳои суннатӣ ки зиндагӣ мекунем ҳамин мавзӯи бисёр нозук ки ҳаст мо бо духтаро ва бачаҳомон аксаран наметавонем дар ин бора суҳбат кунем мефаҳмед ва ин ҳам яке аз шояд ҳамон комплексҳое ҳаст ки мардум доранд масалан ман метавонам бо бачаҳом суҳбат кунам ва ман ҳамеша суҳбат мекунам барое ки мо аз аввал ҳамин корро анҷом додем аммо масалан насли бузургсолтар اونا نمیتونن با بچه‌شون در این باره صحبت کنن و ما معمولی فکر میکنیم که ولی بروقت‌تر است در این باره صحبت کردن یا نمیدونیم که مثلا همه پدر و مادران هم خیلی سخندان و گپدان نیستن مثل شما که مثلا توانند که همین چیزا درست به فرزندان فهمونند و این هم شاید یکی از مشکل‌هایی است که شاید پیش راه رو میگیرد و که مشکل ایجاد میکنه واقعا هم سر این باید فکر کرد اما سوال دیگری من از شما معلومه این است که زن‌هایی که مبتلای این ویروس هستند یکان خیلی امتیاز دارند و از چه خدمت رسانی‌ها مخصوصا خدمت رسانی‌های طبی و اجتماعی مجانی یا رایگان استفاده میکنند تشکر زیاد در حقیقت شخصانی که گرفتاری ونمیو هستند نه تنها زنهای گرفتاری ونمیو هم اون خدمت رسانی‌هایی که در ساحه طب هست برای آنها رایگان پیشنهاد کرده میشه طبق قرار 600 وزارت تندرستی جمهوری تاجیکستان یعنی که هر یک نفری که گرفتاری ونمیو هست وابسته به این یا اون اگر پرابلمی که نسبت سلامتی داشته باشد مراجعت میکند و اون تشخیص و طبابت و دیگر چیزهایی هست میتواند که رایگان قبول کند ولی متاسفانه در این سمت نیست پرابلم ها وجود دارند چون که هست چقدر که ما در اول گفتیم این هم جای داشتن تبعیض و تمغه گذاری و یعنی که ترس همون شخصانی بخصوص زنهایی که ما با آنها کار میکنیم وقتی که در این یا اون اداره یا که بیمارخانه یا که دیگر مرکزهای سلامتی حقوقهای آنها پایمال میگردد وقتی که ما با آنها میگیم که چرا از امتیازهایی که از شما هست استفاده نمیبرید یعنی که شکایت نمیکنید و آنها میترسن از اونی که همون بیماری که آنها دارن این رسانه‌ای میشد یعنی که یک چند کس خبردار میشد و این باز باعث تبعیض و تمغه گذاری میگردد و برای این خاطر از سببی که ترس دارند و نمیخواهند درباره این بیماری دیگرها آگاهی یابند برای همین پنهان می‌دارند یعنی که همین پرابلم‌های پس سر می‌کنند چشم می‌پوشند و متاسفانه استفاده نمی‌برند واقعا دشوار است ببینید که یک ماشین ناجا می‌گذارین اگر خودتون بگاه در اینترنت می‌بینید کسی ثبت کرده است و پارت افتاده است می‌بینید و از همین چیز فکر می‌کنم که زنها را می‌ترساند که شاید این معلومات انفرادی اونها پهن می‌شود در حالی که مثلا جمع‌آوری معلومات غیر قانونی درباره انسان معنی است پهن کردن معلومات درباره انسان یا مثلا به اجازه او کاملا معنی است قانونگذاری این چیزا منع کرده است نفرانی که اصلا دانش خوبی حقوقی دارند یا در بین جامعه زیاد صحبت می‌کنند این چیزا را می‌دانند اما متاسفانه یک راهگذاری که مثلا همین حالت می‌بیند یا نمیدونم یک خادمی خوردی طبیه که شاید می‌بیند نمیدونم بگذار فراش است نمیدونم بگذار همشیره شفقت از کسی است خب یک احساس ناباوری هم هست و احساس ترس هم هست شما کاملا درست گفتین و من فکر میکنم که این از مشکلات دیگری است که اطراف اون باید فکر کرد و در مجموع بیاید در مورد چرابینی های دیگر فکر کنیم کمک دورتر مثلا ما وقتی که در قزاقستان بودیم چه خیلی با واسطه تصویرها آنها مبارزه می‌بردند با نشامندی یعنی صورت‌هایی که 1000 سال پیش کشیده شده یا 100 سال پیش کشیده شده آنها را می‌گرفتند مضموناً با نشامندی و مبارزه با نشامندی مطابق می‌کردند بسیار عجیب است مثلا لبخند جکان داره میشد که تگش نویش که مثلا اگر می‌خوای لبخندی بسیار زیبا داشته باشین پس شما باید که عادت نشامندی را نداشته باشین یعنی با واسطه فرهنگ با واسطه مثلا صنعت و هنر با واسطه سمت‌های دیگر هم آیا برای پیشگیری این بیماری مبارزه برده می‌شود و آیا شما همین گونه چرابینی رو برگزار میکنید؟ در حقیقت سمت‌های پیشگیری خیلی زیاد هستند و از همه آنها استفاده برده می شود و امروزها از جانب تشکیلات‌های بین المللی شریکان اوید بروش اتحادیه جمعیتی که به واسطه با این گروه‌ها کار و فعالیت میبرند ما چرابینی‌های گوناگون رو نقشه میکشیم و مثلا یکی از مشکلایی که امروز باز جامعه روبرو میشود
омода кардани масалан наврасоне ки бо ин вирус зиндагӣ мекунанд ба ҳаёти мустақилона аст ки инҷо тахминахон шоҳиди бевосита ҳастанд, ҳамасола дар ин самт кору фаъолият мекунанд. лагерҳои гуногун ташкил карда мешавад тавассути мутахассисони равоншинос. мо бо шаклҳои гуногун онҳоро бо ин вирус ошно мекунем, бо ин мушкилӣ онҳо ошно месозем ва онҳоро омода мекунем ба ҳаёти мустақилона. ва дар умум гирем агар ҳар як гурӯҳи калидӣ чорабинии гуногуни худро дорад. масалан он чорабиниҳое ки ба нашъамандони тазриқӣ бахшида шуданд, онҳоро ба муҳоҷири меҳнатӣ гуфтан он қадар дуруст намеояд. ба ҳамин хотир аз чорабиниҳои маҷмӯӣ зиёд истифода бурда мешавад. ва мо масалан он чорабиниҳое ки имрӯз ба шакли гӯем бештар истифода мебарем, онҳо роҳ овардан масалан тавассути як нафар бо истифодаи бо додани ягон намуди тӯҳфа даъват кардани шахсе ки дар ҳақиқат бо ӯ ҳамнишин аст ё ки алоқаманд аст бо шахси гирифтор ё ки бо шахси нашъаманди тазриқӣ. яъне мо шакл усулҳоеро истифода мебарем ки ҳарчанд ки як нафарро бо ягон роҳ додани тӯҳфа ё ягон имтиёз хурсанд мекунем, вале дар асл мо сарчашмаи бемориро ё ки сарчашмаи хатарро дарёфт мекунем. ва ин корҳо чорабиниҳо гуногун ҳастанд ва аз ҳамаи онҳо ба таври васеъ истифода бурда мешавад. ва ҳатто чораҳое буданд ки масалан дар муассисаҳои тиббӣ, дар марказҳои бенемиё қуттиҳои барои шахс чун бовар намекунад аз рафиқи нашъаманди тазриқиаш ё ки бовар намекунад аз алоқаманди ҷинсиаш ё ки аз ҳамсараш, танҳо дар ҳамон қуттӣ ягон рақами телефон мегузорад, то ин ки табиб бо ягон роҳ усул ба ӯ наздик шуда яъне ки занг бизанад, суҳбат кунад. усулҳо гуногун аст. беҳтарин аст. хуб муаллим азиз, биёед сари он суҳбат бикунем ки гирифторони мубталони беморӣ то кадом андоза яъне дар самти мушкили дар самти сиҳатии репродуктивиашон мушкил эҷод мешавад ва онҳо барои ин чӣ корро бояд анҷом диҳанд ва чӣ чораҳо андешида мешавад ки то ҳамин чиз масалан ҳам аз нигоҳи равонӣ, ҳам аз сиҳати репродуктивӣ таъсири яъне бад надошта бошад ё фавран ҳамин гуна таъсири бад нарасонад. ташаккури зиёд. дар ҳақиқат мо бисёртар ки бо занон ва ҷавондухтарону ҷавонон кор мебарем, саломатии репродуктивӣ ин як самти муҳими занон ва духтарон мебошанд ва дар ин самт корҳои фаҳмондадиҳӣ бахусус бо ҷавондухтарон ва ҷавонписароне ки ҳоло оила барпо накарданд корҳо гузаронида мешавад, фаҳмондадиҳиҳо гузаронда мешавад. яъне ки шахсе ки гирифтори венемио ҳаст метавонанд оилаи солим барпо намояд дар он ҳолате ки шарики ҷинсӣ ё ки шарики ояндаю ё ки шавҳари ояндаю ӯ ё ки зани ояндаю ҳатман бояд ки бохабар бошад аз гирифтор будани ин нафар, гирифтори венемио будан. ва дар ин ҳолат агар шахсе ки гирифтори венемио ҳаст ва агар шарики ҷинсии худро яъне ки шавҳари ояндаи худро агар огоҳ накунад ки гирифтори ин беморӣ мебошад, тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҷавобгарии ҷиноятӣ кашида мешавад. бале бале барои ҳамин на танҳо аллакай гирифтор шудан, ҳатто таҳти хатар гузоштани шахс, яъне ки дидаву дониста шахси дигарро таҳти хатар мегузорӣ, ин аллакай ҷиноят ҳисоб мешавад. барои ҳамин ташхиси пеш аз никоҳ фикр мекунам ки варианти беҳтарин аст ки домоду арӯз пешакӣ маълумот мегиранд дар бораи сиҳатиашон. аз як ҷиҳат бале, аз ҷиҳати дигар боз ҳам рӯ меорем бо сохтори ҳамин вирус. чӣ хеле ки мо дар аввал гуфтем, агар нафаре ки алоқаи ҷинсӣ ё ки рафтори хатарнок дошта бошад, дар муддати 3 ё 6 моҳ наметавонад ки муайян кунад ки гирифтори венемио аст. яъне ки на ҳама вақт ана ҳамин ташхисе ки пеш аз тӯй ҳаст муҳофизат мекунад занро.
яъне ки вай муайян намекунад дар давоми 6 моҳ ва тоҷикони мо чӣ гуна ҳастанд вақте ки аз ташхис мегузаранд як маротиба ва то ҳамон маҷбур нашаванд аз тарафи кор ё ки барои сафар ё ки ягон корашон ба табибон нағалтад ҳатман аз ташхис нагузаранд дигар бале дигар аз ташхис намегузарад ва солҳо мешавад ки яъне ки шахс метавонад гирифтори ҳамин вирус бошаду дигар нафаронро таҳти хатар гузорад ва надонад ки гирифтори ве намеояст. ин масъалаҳо дар ин масъалаҳо кор ба роҳ монда шудагӣ аст. хуб ҳам кор мекунем ба хусус бо нафароне ки ҷавон ҳастанд ва якумин маротиба мехоҳанд оила барпо кунанд. ин корҳо бисёр нозук ҳастанд чунки қонунгузорӣ дар ин ҷо бисёр муҳим ҳаст донистани қонунгузорӣ ва ин корҳо дар ин самт гузаронида мешавад. хуб саволи пеш аз охирин умуман мубориза бо ин вирус хароҷоти иқтисодии молиявӣ зиёд дорад. масалан дар шароити тоҷикистон ҳисоб кардан мумкин аст оё ин маълумотро гуфтан мумкин аст ки барои як нафар чӣ қадар маблағ сарф мешавад? дар ҳақиқат пешгирӣ ва табобат ва дигар хароҷотҳои тиббӣ барои ҳар як нафар сарикасӣ нест агар барои вируси норасоии масмумияти одам гирем. ва дар ҳақиқат барномаи миллие ки қабул шуд дар он қисмати иқтисодии он буҷети он ҳаст ва дар ҳақиқат корҳои пешгирӣ табобат нигоҳубин ва дигар самтҳои гуногуни иҷтимоӣ ба шахсони бовенемиёз зиндагӣ кунанда ва пешгирӣ дар байни гурӯҳҳои калидӣ хароҷоти хеле зиёдро тақозо мекунад. ва дар ҳақиқат дар ин ҷо ман ҳатто гуфта наметавонам чунки ман ин чиза ҳисоб карданам хеле мушкил аст. дар ҳақиқат хароҷотҳо зиёд ҳастанд вале дар умум агар гирем имрӯзҳо ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон сол аз сол барои пешгирӣ табобат ва дигар корҳо хароҷотҳоро зиёд карда истодааст. аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон барои фарогирии никоҳшавандаҳо занони ҳомиладор дигар гурӯҳҳои калидӣ аллакай харидории тестҳо маводҳои доруворӣ дигар хеле зиёд шуда истоданд. аз ҷониби шарикон оид ба рушд нест барои пешгирӣ имкониятҳо ҳарчанд камтар шуда истоданд вале хароҷотҳо зиёд ҳастанд. вале ин чиза ман фикр мекунам агар ки барои табобати дигар бемориҳо ҳамчун хароҷотҳои сарикасӣ ҳисоб шавад барои вируси норасоии масмумияти одам ин имконпазир нест. масалан мо медонем ки барои як шахс агар дар давоми як сол аз дорувории зидди ретровирусие ки ройгон пешниҳод мешавад зиёда аз 1500 сомонӣ хароҷот аст барои як нафар. вале самтҳои гуногун ҳастанд. масалан кӯдакони то 16 сола ки гирифтори ин вирус ҳастанд аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳар моҳ ба таври мунтазам кӯмакпулиҳои ҳармоҳа ба миқдори 7 нишондиҳандаи ҳисобҳо ё ки зиёда аз 500 сомонӣ дастрас карда мешавад ки ин дар маҷмӯъ хеле хароҷоти зиёд аст. ва дар умум агар дар ҷумҳурӣ гирем барои харидории тестҳо доруворӣ хеле маблағҳои зиёд хароҷот мешаванд. ба ҳамин хотир ин чиза шояд ки гуфтам. фаҳмом. ман дар анҷоми суҳбат мехостам ки кӯтоҳ ҳардуи шумо чун рӯ барои камеро ҳастед шуморо ҳам муҳоҷирони меҳнатӣ мебинанд ҳам оилаи онҳо мебинанд ҳам нафаре мебинад ки фардо ба муҳоҷират меравад нафаре мебинад ки фардо аз он ҷо бармегардад ва умедворам ки тавсияи шумо ҳамчун нафаре ки охирам дар ин самт кор мекунед бисёр боманфиат хоҳад буд. маромад чӣ тавсия дорем чӣ гуфтани ҳастем барои онҳо? дар ҳақиқат ман ҳамчун мутахассис ва баъдан ҳамчун нафаре ки бевосита дар ин мушкилӣ қариб 10 соли охир бевосита фаъолият бурда истодам чира гуфта метавонам. яъне нигоҳи мардум ба ин сироят ба ин вирус дар давоми 10 соли охир хеле тағйир ёфтааст. паст кардани шаъну шараф ё ки таъбиз ва тамғагузорӣ нисбати ин шахсон хеле коҳиш ёфтааст. табобатҳои зидди ретровирусӣ ва кӯмак ба ин шахсон дар самти дигар бемориҳои ҳамрадиф низ беҳтар шудааст. сифати табобат беҳтар шудааст. имкониятҳо дар самти пешгирӣ табобат нигоҳубин ва тамоми самтҳое ки вобастагӣ ба солимӣ ва ба ҳифзи иҷтимоӣ дорад дигар шудааст беҳтар шудааст. имрӯз ҷумҳурии Тоҷикистон дар қатори дигар давлатҳое ки пешрафта ҳастанд тамоми фаъолиятҳоро тамоми имкониятҳоро барои ин шахсҳо ҳам аз ҷиҳати тиббӣ ва ҳам аз ҷиҳати ҳифзи иҷтимоӣ ройгон кардааст дастрас кардааст.
ва ин чизҳо пурра дастрас ҳастанд, ҳатто дар дурдасттарин минтақаҳои ҷумҳурӣ. ва ман аз нафароне ки дар ҳақиқат мехоҳанд ки нисбати солимии худ огоҳӣ дошта бошад чӣ гуфтанӣ ҳастам. Вируси норасоии масмунияти одам ин сирояте ҳаст ки назоратшаванда ҳаст. агар ки шахс як ҳабро дар як рӯз истифода мебарад, метавонад солимии худро нигоҳ дорад, ҳамчун сарчашмаи паҳнсозии сироят аз байн равад, яъне дигаронро наметавонад сироят кунад. Он нафарон метавонанд оилаи солим барпо созанд, онҳо фарзандҳои солим ба дунё биёранд ва зиндагишон мисли зиндагии дигарон бошанд. ва мушкилии асосие ки имрӯз садди роҳ мешавад, ин доштани ҳам нафаҳмидани ҷомеа ба таври пуррагӣ нисбати ин сироят ва ҳам мутаассифона худи шахсон низ то як андоза, шахсоне ки бо ин вирус зиндагӣ мекунанд, надонистани ҳуқуқҳо ва уҳдадории худшон ва то як андоза ҳамон худтамғагузорӣ низ вуҷуд дорад ки мутаассифона то ҳанӯз дар вуҷуди инҳо ҳамон тарс ҳаст. ва ҳамин хотир хеле муҳим аст ки онҳо дар бораи ҳеҷ вақт нафар бояд аз зиндагӣ дилмонда нашавад. ҳаёт идома дорад ва имкониятҳо барои пешгирӣ ва роҳ надодан ба паҳншавии ин сироят дар ҷумҳурии Тоҷикистон хеле фароғ аст. Зинда бошед. Ташаккури зиёд мехостам ба шунавандагон, ба бинандагони ин барнома роҳ оварда гӯям ки нисбати саломатии худ бояд ки ҳар як нафаре ки набошад нисбати саломатии худ ва атрофиёни худ бетараф набошад. вақте ки ба муҳоҷирати меҳнатӣ сафар мекунад, хоҳ хондан бошад, хоҳ кор бошад, дигар оиди ин ё он бемориҳо бояд ки маълумоти худро мустаҳкам намояд, роҳҳои гузариш, пешгирӣ ва ғайра. ва бояд қайд кард ки рафту худо накунад, агар муайян гашт ки гирифтори венемио аст, дилмонда нашавад, чунки табобат, ташхис, дастрасӣ умуман дар ҷумҳурии Тоҷикистон мушкилӣ надорад, ройгон аст. ба куҷое ки муроҷиат накунад, шахси гирифтори венемио метавонад табобат, ташхис ройгон гирад. ва агар дар муҳоҷирати меҳнатӣ бошад ё дар дигар давлатҳо бошад ва имконияти баргаштан ба ватан надошта бошад, метавонад ба марказҳои венемио тариқи онлайн, тариқи телефонӣ муроҷиат кунанд, онҳоро таҳти назорат мегиранд ва агар имконият дошта бошанд, метавонанд ки табобатро аз ин ҷо ба дигар давлатҳо равон созанд, бахусус ба Федератсияи Россия. яъне ки муҳоҷирон пеш аз ҳама он корҳое ки аз тарафи давлат, аз тарафи ташкилотҳои ҷамъиятӣ, аз тарафи марказҳои венемио карда мешавад, ин ҳамааш равона карда шудааст барои беҳтаргардонии сифати зиндагии шахсони бо венемио зиндагӣ кунанда. рафту ки гирифтори ин беморӣ шуду муҳтоҷи гирифтани табобатро дорад, метавонад муроҷиат кунад, тариқи онлайн, офлайн муроҷиат кунад ва аз табобат истифода бурад. асос гирифтани табобат, яъне ки вақте ки мо дар бораи табобат гап мезанем, мардум фикр мекунад ин яъне ки дар беморхонаҳо рафтан аст, аз чанд ҳаб истифода бурдан аст. Не, гуфтан мумкин аст ки шахсе ки гирифтори венемио ҳаст, дар як сутка, дар як рӯз як дона, яъне ки як дона ҳаб истифода мебарад ки ягон яъне ки мушкилот надорад, ягон побочный эффект надорад ва метавонад зиндагиашро, сифаташро хуб гардонад. Ташаккур мегӯям. Хуб, бинандаи азиз, дар суҳбати мо буданд Дилшод Сайбурҳонов, маркази роҳбари маркази шаҳрии пешгирӣ ва мубориза бар зидди вируси норасоии масмунияти одам ва ҳамчунин Таъмина Ҳайдарова, роҳбари ташкилоти ҷамъиятии шабакаи тоҷикистонии занҳои мубталои вируси норасоии масмунияти одам. Ман Саймона изҳори сипос мекунам барои шумо. Ташаккур мегӯям барои кӯшишҳо, барои талошҳо, барои боварӣ бахшидан ба мардум, барои умед бахшидан. Ман Саймона аз шумо изҳори сипос мекунам ва ба шумо низ муроҷиат мекунам. Бинандаи азиз, беҳтарин вариант ин дар доираи ахлоқ, одобу ахлоқи шоиста доштан, дар чаҳорчӯбаи қонун зистан ва содиқ будан ба арзишҳое аст ки мо дар оиладорӣ доштем. Мо воқеан ҳам ки ба оиладорӣ ва ба арзишҳои оила ва хонавода содиқ будем ва умедворам ки ана ҳамин бойгарӣ ва ана ҳамин сарватро мо нигоҳ медорем. Барои ҳамаи шумо сеҳатӣ мехоҳам, вақти хуш ва зиндагии ободу осоиштаро.